Чӣ чӣ гирифтӣ, газака? Подвал вая чикор кунад ко? Хинака. Хунакай, вай мозад ко. Гуфти гапо ҳама ҷон дар мекунад, газак дора мегам ко, тарию намеятамоама. Хай, маҷбурият, чӣ хеле кунам? Ду гудак қади хеле азоб кашидем ко, дарбадар. Аллоҳ. Ки ҳо сармон дар ин подвал дурунай. Аллоҳ қувватам тоха. Гуфти гапои бачам азоб дар ким гиҷо ҳаш. Ҳар садақае мекунанд мардум, мисол ма, ҳар кас, Аллоҳ Аллоҳ подшоша мета. Амра мегӯм. Подоша Аллоҳ метахаша. Раҳмат шумода. Кали вай дорад, газак э чӣ мегӯянд, аи газака чанд хел дорад ку. Э, хайф, ту мара таваккал ба Худо ки нам як сол дама ҷон дар ҷон дармон шуд. Та подвал. Не, пом чӣ меш, пом дар мекунад. Ревматизм. Рӯзеш мешава ку, хеле баъди кор руфтан ку, ду пома ку, ранги чилоқро мегардам, мебинам ама. Шукр, шукри ҳама кардам, шукри Худо тамама. Аллоҳ қувватам. Раҳмат шумо дар, раҳмат. Дил ба даст ор, ки ҳаҷҷи акбар аст, аз ҳазорон Каъба як дил беҳтар аст. Каъба бунёди Халили Озар аст, дил назаргоҳи Ҷалили Акбар аст. Яъне дила шод кардан, як инсона хурсанд кардан хеле савоби бузург дорад.